бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, муассисаи давлатии тоҷикфилм дар ҳамкорӣ бо донишкадаи давлатии умумирасиягии кинематографияи ба номи Сергей Герасимови шаҳри Москав қабули довталабонро аз рӯи ихтисоси маҳорати ҳунарпешагӣ доир менамояд. мутобиқи шартҳои қабул ба ин донишкадаи монуфузи синамоӣ, ҷавондухтарони синни то 24 сола ва ҷавонпизарони то синни 26 сола ки дорои маълумоти миёна буда, чеҳраи зебо, қомати мавзун ва дорои нутқи бурро мебошанд, метавонанд бо нишонаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Беҳзод 25, муассисаи давлатии Тоҷикфилм аз 1 июли соли 2024 то 31 июли соли 2024 ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод намоянд. Барои довталабон донистани забони русӣ ҳатмӣ буда дарсҳо бо забони русӣ ба роҳ монда мешавад. муҳлати таҳсил 4 сол ройгон буда донишҷӯён бо хобгоҳ ва стипендия таъмин карда мешаванд. имтиҳонҳои қабул дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм аз 5 августи соли 2024 то 10 августи соли 2024 баргузор мегардад. маълумоти бештар тавассути телефонҳои 93 535 86 53 000028 763 ё ин ки ба сомонаи www.tojikfilm.tg ворид шавед.